ҳамдиёрони азиз, 8 марти 2025 қарор дорем дар боғи ман ва инро бинед. Ман ин поруе ки баҳори 2023 ман ҳамҷо рехтаги будам. Ин аллакай замин шудаги аст. Ман ҳамҷо пору гирифта штаи тоза када мегирем. Аз зарони пору чӣ биромад? Ман ҳамин кирмҳо биромадан. ин кирмҳое ки дар решаи дарахти шуморо мехӯрдан ҳамин аст. ин кирм, ин бачаи кирмаки майски жук, қонғузи муҳимаи аст ку қонғузак мегӯянд. Мани калонош аллакай имсол соли дигар қонғуз шуда аз замин мебироянд. Қонғуз тухмашро зери ҳамин дарахтҳо мемонад. Зери ман ҳамин нағз мебинад порухонаро. Мана порухонаи шумо вақте аз пору гирифтед, аз порухонаатон нам бошад, агар ҳатман нағз нигоҳ карда гиред ки ана ҳамин баъд решаи дарахти шуморо мехӯраду решаи дарахти шумо хушк мешавад. Ана ҳамдиёрони азиз, бояд ана ҳамин кирм дар заминои шумо умуман набошад. ин бачаи қонғузи муҳимаи аст. ин 4-5 сол дар зери замин калон шуда, баъд парончак шуда мебурояд аз замину, бо тухм мемонад. Ана ҳамдиёрони азиз, ин як маълумот дар бораи эҳтиёткорона истифода бурдани поруи кӯҳна мебошад. дар паноҳи худо бошед.